маҳина самиева хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ноҳияи деваштиж мебошад. ӯ соли ҷорӣ бо воситаи квотаи президентӣ ба ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик ворид гардид. акнун ӯ ба имтиҳонҳои маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳуҷҷатҳои худро супорида буд намеояд, зеро ӯ дар квотаи президентӣ ғолиб омад. ҳуҷҷатҳои худро ба маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супорида будам ва тасмим гирифтам ки ба квотаи президентӣ ҳамчун довталаб иштирок намоям, вале интизори ғолиб шуданро интизор набудам, вале бо муваффақиятона квотаи президентиро соҳиб гаштам ва донишҷӯ шудам. маҳина самиева имрӯз аз он шуд аст ки аз аввалинҳо шуда номи донишҷӯиро соҳиб гардид. ба гуфти худи ӯ барои ғолиб омадан дар 3 давраи озмун, яъне то давраи ҷумҳуриявӣ зиёда аз 40 нафарро мағлуб карда ғолиби квотаи президентӣ гардид. дар 3 давр даври муассисавӣ, ноҳиявӣ ва ҷумҳуривӣ баргузор гардид ва даври сеюм дар шаҳри Истаравшан баргузор гардид ки аз мобайни 4 рақибам маро ғолиб донистанд. қаҳрамони гузориши мо мегӯяд ки пештар ба маркази миллии теҳсил ҳуҷҷат супорида буд, акнун барои ба имтиҳонот наомадан ариза менависад. инчунин бо муроҷиати зиёди довталабоне ки натавонистанд дар марҳилаи аввал аз санаи 1 март то санаи 30 апрел аз қайд гузаранд, маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дубора имконият фароҳам овардааст. яъне довталабо имкон доранд аз санаи 10 июн то санаи 30 июни соли ҷорӣ ҳуҷҷатҳои худро барои аз нав ба қайд гирифтан ба марказҳои наздики маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супоранд. вилояти Сӯ мо дар шаҳри Хуҷанд дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ва ҳамчун дар шаҳри Панҷакен вобаста ба минтақаи Зарафшон дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 мо 2 нуқтаи ба қайдгирӣ кушодем ва довталабон новобаста аз оне ки натавонистанд дар марҳилаи асосии ба қайдгирӣ аз қайд гузаранд ва сабабҳои узрнок буд ё ки бесабаби узрнок буд, новобаста ба инҳо метавонанд ва биёянд аз қайд гузаранд. тартиби аз қайд гузаштан ба мисли давраи аввал буда танҳо санаҳои имтиҳонҳо фарқ мекунад ки он санаи 12 июн ба нақша гирифта шудааст. ба довталаб шиноснома, ҳуҷҷати расиди бонк ва маълумотнома аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумие ки ӯ дар он ҷо таҳсил мекунад лозим аст. имтиҳонҳои давраи аввали маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи SMS паёмак ва ҳамчунин барои саривақт ширкат варзидан дар давраи имтиҳонсупорӣ даъватномаҳо ба худи довталаб ё муассисаи таълимияш ирсол карда шудааст. онҳое ки ин маълумотномаҳоро дастрас накарданд метавонанд аз кабинети инфиродии худ дастрас намоянд. ва барои инҳо айни замон даъватномаҳо омода карда шудааст. даъватнома омода шудааст ва даъватномаҳо албатта дар қисмати зиёдашон дастрас карда шуд ва дар даъватномаи онҳо кадом рӯз ва дар кадом масъали таълимӣ онҳо имтиҳон месупоранд дарҷ карда шудааст. имтиҳоноти марказонидаи дохилшавӣ аз санаи 1 июл то санаи 7 июл барои шахсоне ки дар давраи аввал аз қайд гузаштанд дар 11 маркази имтиҳонии вилоят гузаронида мешавад. барои довталабони гурӯҳи ихтисосҳои якум рӯзи 1 июл пешбинӣ шудааст. барои довталабони гурӯҳи ихтисосҳои дуюм, яъне ки кластери дуюм рӯзи 2 июл ба ҳамин тартиб то рӯзи 5 ҳар як кластер пешбинӣ шудааст ва танҳо кластери гурӯҳи ихтисосҳои 5 рӯзи 5 ва рӯзи 6 июл имтиҳон месупоранд. зеро шумораи ин довталабоне ки гурӯҳи ихтисосҳои 5-ро интихоб карданд зиёд аст ва он нафароне ки пас аз хатми синфи 9 мехоҳанд ки ба муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ дохил шаванд, манзури мо коллеҷҳо ҳастанд, барои онҳо рӯзи 7 июл имтиҳони марказонидаи дохилшавӣ пешбинӣ шудааст. дар давраи имтиҳонот маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 450 кормандони муваққатиро ба кор ҷалб мекунад ки онҳо рафти имтиҳонсупории довталабро назорат хоҳанд бурд. яъне ки интихоби кормандони мазкур дар асоси омӯзиш ва озмун ба кор ҷалб карда мешавад. айни замон зиёда аз 550 қариб 600 нафар кормандон иштирокчиён дар семинарҳо иштирок мекунанд. аз миёни инҳо зиёда аз 450 нафар ба кори муваққатӣ ҷалб карда мешаванд.
дар давраи аввале ба қайдгирӣ беш аз 21 000 нафар ҳуҷҷатҳои худро супориданд ки аз ин шумора 20 773 нафарашон хатмкунандагон мебошанд. бино ба маълумоти намояндагони вазорати маорифи вилоят, суғдро соли равон 34 000 нафар синфҳои 11 ва 43 000 нафар синфҳои 9-ро хатм мекунанд. аз ин миқдор 59.3% барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ бо воситаи маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷат супориданд. гузориши Саид Мухтори, Саид Анвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.